дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. созмони умумии ҷаҳонии тандурустӣ тамоми ҷаҳонро даъват намуд ки ба пандемияи марговар ки аз COVID-19 ҳам даҳшатноктар аст омода шаванд. тавофуқи тоҷикистону қирғизистон дар мавриди даст кашидан аз истифодаи дронҳо дар марзи ду кишвар. дар Исфара як зан дар навбати бонк $5000 як пиразанро дуздидааст. пешниҳоди баробар кардани маоши муҳоҷирон ва шаҳрвандони кишвар дар Русия. таҳдиди пандемияи навро ки аз COVID-19 ҳам хеле хатарнок аст набояд нодида гирифт. чунин иқтибос оварда шуд суханони директори генералии созмони умумии ҷаҳонии тандурустӣ Тедрос Адханом Гебреюс дар ассамблеяи солонаи созмони умумии ҷаҳонии тандурустӣ дар Женева. дар ин хусус Амид Ховар бо истинод ба РИА Новости иттилоъ медиҳад. таҳдиди пайдоиши шакли дигар ковид тавзеҳи идора ки метавонад ба хуруҷи нави беморӣ ва марг оварда расонад боқӣ мемонад. ҳамчунин таҳдиди пайдоиши патогени нав бо иқтидори аз ин ҳам марговартар боқӣ мондааст, баён доштааст роҳбари созмони умумии ҷаҳонии тандурустӣ. Гебрейсус тамоми ҷаҳонро даъват намуд ки дар оянда барои посухи дастаҷамъона додан ба ин таҳдид омода бошанд. дар марзи тоҷикистону қирғизистон дар гузаргоҳи гулистон воқеъ дар марзи Исфара бо Ботканд мулоқоти раисони миллиятҳои суғди Тоҷикистон ва Ботканди ҷумҳурияи Қирғизистон Раҷабой Аҳмадзода ва Абдукарим Алимбеев дуир гардид. бино ба иҷрои дафтари намояндагии президенти ҷумҳурияи Қирғизистон дар вилояти Ботканд дуҷониб дар ҷараёни музокирот масоили марбут ба ҳифзи субот дар марз, таъмини амнияти ҷамъиятӣ ва пешгирӣ аз паҳн шудани иттилооти бардуруғро баррасӣ карда, ҷиҳати истифода набурдани ҳавопаймоҳои бесарнишин ё худ дронҳо дар минтақаҳои марзӣ тавофуқ карданд. ҷонибҳо ҳамин тавр ба хулосае расиданд ки намояндагони деҳаҳои воқеъ дар марзи Тоҷикистону Қирғизистон масъалаи истифодаи об барои обёрии заминҳоро мустақилона худашон бо роҳҳои мусолиматомез ҳаллу фасл кунанд. як зан аз ҷуздони зани солхӯрдае ки дар шӯъбаи амонатбонк дар шаҳри Исфара барои гирифтани пули нафақаш навбат мепоид $5000 пули нақдро дуздидааст. ин ҳодиса субҳи 10 майи соли равон вақте рух дод ки сокини ҷамоати Чоркӯҳ Соҷида Қаландарова $5000-ро ки фарзандонаш аз Русия фиристода буданд аз хазинаи бонк гирифта, сипас барои гирифтани пули нафақаи худаш навбат меистодааст. бо иттиҳоми дуздидани ин $5000 зани 33 солаи сокини ҷамоати Навгилем дастгир шудааст. худи ин зан мегӯяд ба амонатбонк барои гирифтани нафақаи кӯдаконам рафта будам, дар навбат истода будам, одам бисёр буд. дар сумкаи ҳамон зан пулро намоён дидаму беақлӣ карда гирифтам. шахсияти дуздро бар асоси сабти видеокамераҳои назоратӣ зуд ошкор карда аллакай давоми ҳамон рӯз, яъне санаи 10 май ӯро пайдо ва дастгир карданд. баъди дастгир шуданаш ин зан $5000-ро пурра ба соҳибаш баргардонид. дар ҳоли ҳозир ба сабаби дар тарбияташ қарор доштани тифлони ноболиғ ин занро ба шарти тарк накардани маҳалли зисташ шартан озод карданд. вале ба зидди сокини ҷамоати Навгелем бар асоси моддаи 244 бо иттиҳоми дуздӣ парвандаи ҷиноятӣ кушоданд ва ба ӯ бар асоси ин банди қонун ҳамчун ҷазо ҷарима ва ё чандин соли зиндон таҳдид мекунад. роҳбари ҳизби справедливаи Россия за правду Сергей Миронов ба сарвазири Федератсияи Русия Михаил Мишустин бо пешниҳоди ӯҳдадор кардани корфармоҳо ба муқаррар намудани маоши муҳоҷирони корӣ на камтар аз маоши шаҳрвандони Русия муроҷиат намудааст. дар ин бора РИА Новости бо иснод ба нусхаи муроҷиати мазкур хабар медиҳад. пешниҳод мегардад ки дар сатҳи қонунгузорӣ корфармоён вазифадор карда шаванд ки сатҳи музди меҳнати муҳоҷирони меҳнатиро на камтар аз маоши шаҳрвандони Русия дар вазифаҳои якхела дар субъекти дахлдории Русия муқаррар кунанд, зикр мешавад дар санад. дар сурати риоя нашудани ин меъёр Миронов пешниҳод кардааст ки ҷарима таъин шуда он барои беҳбуди зиндагии оилаҳои серфарзанд равона гардад. илова бар ин Миронов пешниҳод мекунад ки фонди беҳбуди вазъи демографӣ ва дастгирии оилаҳои серфарзанд таъсис дода шавад. ба қидаи ӯ пур кардани ин фондро метавон аз ҷумла тавассути андози изофӣ барои корфармоёне ки аз кори муҳоҷирон истифода мекунанд амалӣ кард. ҳамзамон роҳбари ин ҳизб пешниҳод кардааст ки ҷаримаи корфармоён барои пардохт накардани ҳаққи суғуртаи коргарони хориҷӣ аз 20 то 100% аз маблағи ҳаққи пардохтнашуда зиёд карда шавад. дар мавҷ барномаи иттилооти хабар.